Салом дӯстон, шумо дар комментария нависед, ки чӣ қадар сайти Ависо мо номери телефонро подтвирдид кардем ва нависед, ки подтвирдид карда намешавад, чӣ бояд кард. Ва сайти Ависои сайтҳои русӣ ки ҳастанд, барои ҳамин қад фақат номерҳои расистскиро подтвирдид карда мешавад. Ва мо чӣ қадар дар Тоҷикистон ба номери тоҷикӣ сохранид кунем рақами телефонмонро дар сайти Ависо. Вақте шумо сайта мекушоед, шуморо ҳамхел менюро нишон метавад. Аз тарафи дасти чап ба дасти рост меоем ва дар инҷо помоша интихоб мекунем. Дар инҷа сообщениё нишон дагӣ ва метавонед ёрам бихонед. Мо поён меоем, дар поён бошад техподдержкаро интихоб мекунем. Болотар меравем, дар боло бошад создат нови тикета интихоб мекунем ва категорияша интихоб мекунем. Вибрид категория интихоб мекунем. Поёнтар меоем, категориёро нишон додагиҳай ва технические вопроса интихоб мекунем. Ва дар инҷа нишон додагиҳай, ки немегӯ подтвердить номер телефона ва худаш нависагиҳай, ки чӣ кардан дар кораи создати запрос ва техподдержка указати номер телефона. Яъне гуфтагиҳай, ки шумо номери телефонатонро бинависед ва мо ҳамаша дуруст мекунем. Дар ҷое ки тема письма нависагиҳай, менависем ҳамихел немегӯ подтвердить номер телефона ва поёнда бошад ҷое ки содержимое письмо нависагиҳай, менависед здравствуйте, я немегӯ подтвердить номер телефона, подтвердите мой номер телефона. Рақами телефонатон менависед ва поёнашда электронни почтаетон, ки дар сайти Ависо регистратсия кардагиед. Мой аккаунт привязан к сайту электронни почта. Менависед ҳардаша ва ҳардаша ки нависед, инҷа агар ягон хатогӣ бошад, инҷа прикрепите картинку вибрид файла интихоб мекунед. Метавонед сурате ки ҳамон хатогӣ шудагист скриншот карда бошед, метавонед онро отправить кунед. Ва агар набошад ҳамихел сообщения менависед, отправить интихоб мекунед. Сообщение меравад, сообщениеро проверка мекунам. Сообщение 1 сутка, 2 сутка, ҳар хел хел вақт тезтар мегузарад. Вақти проверка ки кардам, номери телефони шуморо чун сохранид мекунам ва тамом. Шумо метавонед аз ҳамин сайт пултонро бигиред ё ки дар ҳамин сайт пул кор кардан бигиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.